Салом духтаро. Инҷа бошад соат 8:36 ман кор омадам. Камтар гӯшти лам харидам. Хостам пилмени тайёр кунам кӯдакода. Равғани гов доштем, яхкадаги да мараз, яъне ки фақат гӯшт гирифтам омадам. Уже як партияша майда кардам, уже дим партияша ӯзи кардистам. Духтаракҳои азиз, модарои меҳрубон, бениҳоят миннатдорам барои дуоҳое ки дар ҳаққи модари ман кардем. Бовар мекунед, ҳазор раҳмат ҳар яктаи шумода барои суханҳои хубе ки дар комментария навистед. Миннатдорам. Худованд шуморам ба орзуву муродтон бирасона. Аллоҳи меҳрубон шуморам ба хонаи худо бирасона. Модари меҳрубон, зиқ нашавед. Як рӯз на як рӯз худованди меҳрубон шуморам ба хонаи муқаддас мерасона. И орзуотон амалӣ мегарда иншоаллоҳи раҳмон. Худо умртона дароз кунаву тантона бедард куна. ҳамаш мешавад. Зиқ нашавед. ҳазор раҳмат барои комментариҳое ки дар ҳаққи модарам навистед. Бениҳоят миннатдорам. Бигем и орзуи ҳар як бандаи муъмину мусулмонай. Морам орзу мекунем ки морам ба хонаи муқаддас бирасона, ба зиёрати худо. Иншоаллоҳи раҳмон. Шайтон ноумед, банда ба умед аст. Инҷа бошад зволаро тинук мекунам, қадди шумо суҳбат мекунам. Баъд комментарии якта хоҳари азиз да ҷавоб метиҳам ки як комментария навистай. Бовар кунед, прежде всего як чӣ навистан ҳазор бор фикр кун, баъд бинавис. Ё ки ҳамура ба тавре бинавис ки ҳамун одамда сахт нараса. Навистай ки рагои дастат биромадай, хароби бадӣ? На салом, на алейк. Ҳаминҷа ҷавобат метиҳам хоҳарҷон. Аввалаш ассалому алейкум, кадоме бошӣ, ё дар ғарибӣ бошӣ, ё дар ватани азиз бошӣ. Агар ҳамин ними зиндагии ма дар сари худат мешид, мумкин ки ҳоли ба даҳан зада будӣ. Не ки ҳазор бор шукр, мо зани пурқувватем. Ба ҳар як мушкилиёт тоқат кардем, сабр кардем ки ба ин қуллаҳо расидем. Барои зиндагиро сохтан ҳаракат мекунӣ, барои фарзанда ба воя расондан заҳмат мекунӣ. Нон хоидан осонай, қирт кардан қиинай хоҳар. Барои ҳамин нанависен суханҳои бад. Дили як каса наранҷонен, тим боле дар ғарибӣ. Бовар кунед, ҳамин ҳамсояи ма дар мин падест бигем 4 касем ва ё ҳайрон мешаванд ки ту чӣ хел успеҳ мекунӣ. Мисол 4 кӯдак дорӣ, бо ҳамин қадр тозагӣ мекунӣ, фарзандот сари либосҳошон тозаанд ҳама вақт. Мо якта дута қатӣ успеҳ намекунем. Бовар кунед, ҳамхе мегӯям. Ман ҳазор бор шукр мегӯям ки кӯдакомам успеҳ мекунам, кормам успеҳ мекунам, ба худмам мерасам. Инам хел, духтаракҳои меҳрубон. Илтимос мекунам гапҳои бад нанависен. Кадоме ки комментариҳои хуб менависа, ман 10 баробар дар ҳаққи вай дуо мекунам. Мисол хирсанд мешӣ, дили як каса хирсанд кардан ин худаш уже савобай. Барои ҳамин ҳама вақт кӯшиш кунед дили як каса наранҷонед. Якта апаи азиз навистай ки мисол ман дар видеои пешина монда будам ки дарди сар пайдо кардам. Бовар кунед, бисёр тавсия додагиянд таблеткаҳоро. Ман вайёро ҳамаро пробовать кардагиам. Ман ин дарди сар бигем уже 7 сол мешавад. Томография кардам, ҳамаи обследованиеро гузарондам, ягон дардша наёфтам. Единственный мада таблеткаи релиф, агар дар ёдтон бошад, дар Тоҷикистонай. Ай производствоаш Ҳиндустонай, мада анамо фоида мекуна. Ягон чӣ дигар фоида накардак.
бовар кунед то ҳозира ман заказ мекунам аюҷа биёранд. Тамоми таблеткаи Москваро гирифтам. Ягон чиш беғарз ами релиф фоида накард. Ози уже ами релифам хиёл мекунам фоида накардестай. Апаҷон навистае ки кор накун, шукрона кун, фарзандакот майдаянд, мисол пособия мегирӣ. Ҳаваёдам модари солим дар кораи шавҳардам. Апаи меҳрубон кор накунам намешава. Бовар кунед ё ҳар як кадомаш уже калон шудагиянд. Духтарам тамом кунандаи ай бачамам уже калон шудай. Ёра дохил кардан дар кор. Кӯшиш кардан дар кор ки ё бигем ба званиёи хуб расанд. Барои ҳамин мо фақат барои ҳамиё ҳаракат мекунем. Иншоаллоҳи раҳмон худам мерасам. Баъд бигем ки вақте ки фарзандон майда бошанд, ҷангшон мекунӣ, чизе бихарӣ биёрӣ мепӯшанд. Ё уже калон шудагиянд, ҳар кас ба вибри худаш, ба вкуси худаш либос мехара, либос мепӯша. Барои ҳамин мо кӯшиш мекунем барои ҳамиё кор кардистем. Иншоаллоҳи раҳмон ягон сум ҷамъ мекунем, бо ватани худмон мерем, бо дар ватани худмонам навигарӣ мекунем. Инам хеле духтарои меҳрубон. Раҳмати калон бо мегӯям барои дуои хуб ки дар ҳаққи модари ма кардем. Худованди меҳрубон ҳамаи мо шуморо дар пишти паноҳш нигаҳ бидорад. Мисол ғарибиёра иншоаллоҳи раҳмон ҳаракат мекунем ки бо аида беҳтар шавем. Барои ҳамин фақат дуо кунем дар ҳаққи ғарибиён. Ина пелемен тайёр шуд. Ози насиб боша накрыват мекунам, гӯдакома файруд мекунам. Гишнаи сахт мондагием. Аишарам с нетерпением ждать дора ки тез хунук шава. Гишна мондай духтарчам. Хай духтаро дар паноҳи худо бошен. Комментариҳои хуб нависед.